wonderforce.com. салому алайкум дӯстон азизон ҳаводорони барномаи зинабазина ва илму дониш. имрӯз дар меҳмонии мо қарор доранд яке аз ситораҳои шабакаҳои иҷтимоӣ ютуб, инстаграм ва дӯсти азизи мо Лола. Хуш омадед Лола. имрӯз мо ба барнома шуморо даъват кардем, чун шумо ҳамчун як ҷавони фаъоли сомонаи иҷтимоӣ ҳастед ва бисёр бо ҷавонон сару кор дорем ва гуфтем аз шумо як нуқтаи назари ҳамин илмӣ ва дониширо пурсида бигзарем. Барои чӣ имрӯз ҷавонон ба ҳамин хондан яъне ба пешравӣ уқа майле надоранд? Ростика фикри ман ҳамие ки бисёр интернетда мешинанд. Бисёр ман чӣ қадр аҳамият додум ҷавонои ҳозира бор ки вақти мода буд мо ростика бисёр ҳуш монда ҳамин китоб дар мактаб буд. ҷавонои ҳозир боша ҳушон дар бозӣ, ҳушон дар интернет, ҳушон дар ҳамин компютерни клубҳо. Инами хелеян фикри хондана умуман ман надидам ки што ҳамин ҷавоне ки ҳамсоямон аҳамият метаҳем талабаҳои мактаб мебиёяну чанд қапас мебинем ҳамаш дар берунан уже ягон ҷо мераванд. Намебинем ки ҳамон талабаи мактаб бишина дар хона ягон дарша кина ё ягон корша кина бор ки чӣ қадр ман дар хотир мастай мо ки мактаб меомадем мешитем дар сари китоб дафтармон мешитем дарс мехондем 1 соат 2 соат гуфти вайрусо дар машин задания мекардем. Фикри ман ҳамие ки они слишком заняты в клубах, в компьютерных клубах, дар ими телефонҳои қимат падару модарошон гирифта метиҳанд чӣ хеле ки ва ё мехоҳанд ама падару мадаро ҳаракат мекунанд, но они заняты не тем. бахшиш ки ман русӣ бисёр гап задастам, ман мактаби русӣ буд кардагим осонтара. Я фикр мекунам ки имрӯз обуначиҳои мо ки ое ки мо шуморо тамошо мекунем онҳо аз забони русӣ, аз забони англисӣ тоҷикӣ огоҳ ҳастанд ва ҳеҷ гап не. Дуруст ин яъне ки яке аз сабабҳои ҳамин мешавад ки ва вақти худшона беҳуда сарф мекунанд. Ҳамин яъне ки ҷавоби шумо ҳамин аст. Хоб дуруст ва масалан бибинед ки мо имрӯз бо илм бо ҳамин маориф сару кор дорем. Вақте ки ҷавон ба синни соле мераса фарқе надорад вай намедонам ҷавонмард аст, ҷавонзан аст ва пас аз мактаб баъд дар пушаймонӣ меғалтав ва фикр мекунад ки чӯ ман нахондум. Албатта ҳамон боис будааст. Ва як падидаи дига аст ки масалан барои ҳамчун як ҷавонзан ба худат суол аст ки барои чӣ масалан имрӯз ҳамин духтарҳои мо уқа таваҷҷӯҳе надоранд ба хондан, ҳоло он ки давлатҳое ки мутараққӣ карданд аксарияти пешрафташро занон ташкил мекунанд. Чун суоле аст ё ки гуфтаҳое ҳаст ки агар дар ҷомеа як ҷавон соҳиби илм бошад, масалан як оила соҳиби илм мешавад. Агар як зан соҳиби илм бошад, як ҷомеаро соҳиби илм мекунад, чун тарбия мекунад. Акмаози мумкин сахт гап мезанам устоз. Я хел мумкин духтарои ҷавон дози гапи махул намеша, мумкин чанд кас комментариё даж ақурат кина гапои қабе нависана. Фикри ман ҳамие ки чанд қадр ман ҳам дар чӣ шумо гуфтем дар ютубам кор мекунам, ман ҳам дар шоу-бизнесам бисёр кор мекунам, дар позитив продакшн. Ман бисёр духтарои ёширо мебинам ки вай хиёл мекунанд ки ёшан метавонанд ба ҳамин хушрӯӣ ҳусни хушрӯшон қати ёшишон қати раҳ дар шоу-бизнес пробиват кунанд ки ирӯз дар ягон ҷомеа бурам, ирӯз қати ягон одами популярни як ҷода мешинем, иш мебинам, уш мебинам, ман популярн мешам. Аз рӯи ҳамин бисёр фикр ами чиёшона дар хушрӯгии худшон сарф мекунанд, салон ба салон гаштану ҳаракат мекунанд ки қати ситораи машҳур шишту хес кунанд, ҳаракат мекунанд дар кургои ҳаваё биғалтанд, як ҷода бинанд қати ҳаваё для них как я заметила типа это круто гуфти русо. Ман бисёр духтароро дидам ки қати ман мешид ки ягон клип ягон ҳофиз дар меоранд, кӯдака аз ман майда шумо чӣ шидем, шуморо ҳама мешиносанд. Охи ман баъди аз мактаба хатм кардам, ба ма ба ҳамин роҳ рафтам, ба ма модель шидам. Ман вақти талабаи мактаб будам, мара бовар кунед падару модарам намемонданд лишни ҷо. Ягон хеле кружокҳои рақс хеле ҷо мара намемонданд, мегуфтанд дополнительно дарсо мерафтам, бисёр алгебра мерафтам. Они старались, чтобы я всегда была в учебе.
ҳозира ма чӣ аҳамият метаҳем духтарои ёш мебинӣ ҳаракат мекунанд косметика кунанд бисёр дар салонҳо мешинанд ҳушшон дар дигар чия ҳушшон дар вай нестае ки охи ҳамин хушругӣ як рӯза ду рӯза ами шумо ози меган ку гуфти ҳамин бачаҳои тоҷик ки чуҷаи нав меган ҳамин духтарои 16 сола шуморо синни солтон мерава шумо бояд фикр кунед ки ман бихонам соҳиби ягон чишам соҳиби ягон касб бишам ки ояндада мара айрӯи касбам бишносанд айрӯи не ки ман фалон ҳофиз қати як вақто мешитм ки ҷураш будум ё арӯса шудум фикрошон нодуруста ҳамин духтарои ёша ина фикри ман бурая ваё фаҳмо мебинем агане масалан имрӯз агар бо як духтарерам ба мисли худодухя бонуера масалан як ба як ҷое бираса даҳҳо ва садҳо шояд ки ҳазорҳо нафарро бинем ки ба о санги маълумот бизананд ки фалониро бинен масалан шояд ки дар саҳифотон менависанд ку аммо масалан ай нодидагӣ ва аз ҷаҳонбиние ки кӯтоҳ аст масалан ин масалан давлатҳои бо мутараққиро биёрем пешбарандаи ҷомеа ва аҳли илмш зиёёшам аллакай ҷавонзано ҳастанд ва дар ин соҳа саҳми бениҳоят арзанда ва бузург доранд хоб аз шумо бо як саволи ҷадид аст яъне саволе ки аст чӣ кор бояд кунанд ки масалан ами духтарое ки имрӯз ҳастанд чӣ кор бояд кунанд ки аз ҳамин яъне тарси хишона имрӯз бисёри духтаро мехоҳанд бихонанд ку масалан мактаба хат мекунанд дар фикр ҳастанд бихонанд оё нахонанд ва баъдан ба мурури замон яъне вақт мегзара ва баъд пушаймон мешаванд аммо дар ҳам сари вақт мисле ки худо мактаба хатм кардӣ баъд масалан хонди ё кор кардӣ чӣ гуна ҳамин падидаро бишкананд яъне стереотип мегӯям ба русӣ бироянд дар роҳи як роҳи мустақилияти зиндагии худ якумш ки ҳеҷ вақт гапи мардумам гӯш накунам бисёр ман аҳамият метаҳем о ҳамсоям чӣ мега дигонам чӣ мега хештаборум чӣ мега як чиро дониста бигирем ки ҳами ҳама ҷавоно ҳамаи мардум ки дар клиника ки меғалтӣ ку ма бисёр ҳолатҳои шудагия ки дар клини мо ғалтидагием оила мо ғалтидагия на ҳамсоята да даст дароз мекуна ки мега бе ки ҳами клини да ғалтид на дигонат на хештаборут бовар кунем баро ки ту бояд бихонӣ ту бояд фикри ояндаи худта кунӣ ки мисол ту шавҳарам кунӣ ҳо айрӯи ҳамамон тоҷикем ҳамамон мегам мо мусулмонем духтар набояд ин хел кунам он хел кунам 100% гаптон лекин дар исломам ман кардагӣ нест духтара хонданаш бихонанд як касба ёд гиранд ки худои накарда ина шавҳар мекунанд ки шавҳарш метавонад гузарад аз дунё ягон фалокат мешавад ки ту худат мемонию фарзандот далшо чӣ кор мекунанд далшо мешинанд бо ягон кас ягон ман бисёр дидагием ки ягон марди пир дар зани як дуюм сеюм мешаванд қати фарзандои худшон не хеле намеша шумо бояд бихонем бояд бидонем ки фикр кунем ки тараққиёт рафта истад дар ҷомеаи мо ҳам дар тоҷикистонам пешравӣ бояд кунанд бояд бихонанд ё ки намехонанд ай тарси ҳамсоя ай тарси гапи мардума баъдам хел мемона аҳамияти бисёр нохонда ҳастаи мода бисёртар ман аҳамият додам духтароe ки аз деҳанд ва ё бисёр мехонанд ва ё ҳаракат мекунанд ман чанд аҳамият метаҳем духтарои деҳа ба пешрафта истанд духтаро ки дар шаҳранд не лучше ами вақту соатшон дар хушругишон мегзаронанд баъд далишо ки ягон чӣ карданда метарсанд ки бе мара мардум гап зад бе я мардума даҳанаш гуфти гапо бекора гап задан мегиранд ҳеҷ вақт гапи мардума гӯш накунед ҳама вақт ба падару модаратон як гуфти гапо советватса кунед ягон амиқ вайда биёен ҳамо корро бикунед агар хондан розӣ нашидан бирен ягон ҳунар ёд гирен кондитерский центр ҳастай дӯстандагӣ ҳастай пазандагӣ любой чи ҳастай як ҳунара шумо бояд ёд гирен барои худтон барои ояндатон ҳамо як нуқтаи хуба бону лола қайд карданд ки имрӯз духтарои мо аксарияти духтаромон шояд ки бошанд ба ҳусн ба ҷамол ба хушрӯӣ аҳамият метиҳанд аммо мутаассифона вақте ки оила барпо мекунанд на як чи пухта метавонанд як таоми хуб на як рафту омада бо шавҳаршон метавонанд хоб як тавсия дар поёни барнома як тавсия барои ҳам духтарое ки масалан барои ҳама аслан насли ҷавоне ҳастанд ки ҳамин корора як тавсияи шумо яъне ки ба онҳо тавсия битеншона ки чӣ кор бояд бикунанд албатта ин тавсия шояд ки кадоме қабул мекунанд кадоме қабул намекунанд чун аймоя гуфтан аст ку
шайх Сади бузургвор мега муроди мо насиҳат буду гуфтему рафтем, ҳаволаш бар худо кардему рафтем. Яъне мо гап мезанем аз оё ё ин ки қабул ё ин ки рад. Ай ман шумо дам қагап ки аввалш любой корда как ягон кор кардани мешен маслиҳат кунед ба калонотон ба падару модар. Ҳеҷ вақт гапи мардума гӯш накунед. Мардума гап тамошавӣ надора. Меган шуморо ами анди бидонанд ами падару модар шумо чӣ гуна одамед. Рафтуна рӯж гарден гуфти ами кӯчагӣ гап занам агар кортуна кунен дига тамом. Шарт нест ки гапи 100 каса гӯш кунем ки бигӯянд ки уна дугонам например и хеле кард и хеле шид ана ма кунам ма аюда метонем ки ма бисёр мебинам ки дугонам фасон кард гаш як аз дидаш як аз гирифташ ана вай хелай не ҳар одама насиб тақдирш ҳар хелаира дониста гирен. ҳаст одаме ки бояд барои дар зиндагиш бисёр ҳаракат кунад ки ягон чиро добиваться кунад. Хе одаме ҳаста ки хе омадан мегира ва худаш намедона як ҷое лекин омадан мегира гуфти ки рӯзиш барои шумора ҳамин ҷавоно як насиҳат айма акма идон ки оли ҳамаша хурат мекунанд меган худут ки чи аю не ва гуфтам ко гуфтагиё гуфтан мегиранд барои духтаро оли талабаи мактабен ки ҳуштона ба хушругӣ ва ба мара як аз аҳамиятия инстаграм да бисёр подписчик шава мара бишносам бидонанд хеле накунен и корку ҳама чи успеется гуфти русо хубаш ҳуштона дар хондан бигирен ҳуштона дар зиндагӣ бигирен ки оянда шумо бидонанд ки шумо соҳиби ягон чӣ ҳастен ягон касб ягон ҳунар. ин гафи ман шумо да. хоб дӯстои азизи буд ки Бону Лола ҳақиқати мусоҳиба кард ҳамсӯҳбат шид ва барои шумо як тавсияам дод. хоб илм албатта ҳам фарз аст ҳам суннат аст ҳам агар дорои илм бошӣ ҳам зиндагии нек дамеғалтӣ ва дар зиндагӣ гумроҳ намешавӣ. хоб барои ҳаматон тансиҳатӣ умри дароз файзу баракат хушҳои зиндагӣ ва як зиндагии арзандаи замонавиро хоҳонем. саломоту сарбаланд бошед. renderforce.com